Салому алейкум бародарои подписчикои канали Панҷпанҷа ҳунар. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи бародаро ин видеоро хушрӯ тамошо кунен. Тарзи мисол ма чӣ мегӯм хушрӯ қабул кунед барои чӣ. Мисол мегзарем ба мавзӯ. Ҳолате мешавад ки мисол хонаи шумо мисол қулф мекунен ша, калича мисол гум мекунен. Шумо наметонед дара кушода, ки нигоҳ ма барои шумо махсус чӣ тарзи кушоданша нишон метиҳам. Бародаро нигоҳ кунед. Диден ин иҷа оҳана як хело мезанан иҷара оҳана задан арконе. Ин иҷа специально аян мод пластмассай. Ина нигоҳ кунед. Мисол молотока мегирем, ина мемонем. Просто 3-4 та мезаниш. Иш қилиб ҳами пластмассай. Ина ма просто тарзи. Ина диден? Ҳами худаш шикастан мегира. Вақти шикастан гира, ина подшипникош мереза. Ина пружин. Баъд атёрка дохти. Ина ма полни бишканамаш. Нишон то метиҳам ки ҳами ина диден? Осонай ва в конца ҳами полни ки дарунаш ки сабират кишид мереза дарунаш. Ина нигоҳ диден ами у қабақвате нестай. Метонед ба дастон амахе зур занен. Ҳами чизош меброяд. Ина нигоҳ кунед бачаҳо. Ина мисол ами гӯё да танаи дарай ма бо диққат тамошо кунед. Ма як ҷо бурда будам. Ма рафта будам дари хона қулф кишид. Надиден? Нигоҳ кунед. Вақте ки дришки холӣ шид, медозӣ то метӣ уже дар ҳуй мешава. Ма як хона рафта будам, як кӯдаки майдаак дар хона рӯз шидагӣ буд. Баъд мара гуфтам хонара кушо. Баъд атёрка гирифтам, ҳамҷо якташ задам. Ҳами порҳакои дарунаш ҳамаша ина меомада. Аз бобош гирифтам, холӣ кардам, дар ҳуй шид. Кӯдака халос кардем. И дарунаш пружин дора махсус ки ина диден уже то хӯрдан мегира. Инам кораи бародаро. Канала подписаться кунед. Зинда ва сарбаланд бошед.